Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Имрӯз дар навори мо бисёр видеои ҷолиб бо мо бошед. занҳои азиз, мехоҳем ки дар ширкати атомӣ кор кардан ва фикр дорем ки қати кор кунем, кадом наставникда ман ами наставники беҳтарин ки шаҳло ном дорам, ман барои шумо пешкаш мекунам. номерош дар рӯи экран. беҳтарин наставнике ки ман ира мешиносам. духтаро бо дили пур мегум чихе группаш да ёрдам мекунад, чихе духтаракои группаш қати ҳамахе поддержка мекунанд. ман ами одама барои шумо тавсия медиҳам. беҳтарин инсонае ки якдигар фаҳмӣ доранд, группашона хел якдигар қати пеш мебаранд, фаҳмондан ҳами обучения дарсҳои ҳами барои таҷрибаи корира ҳамаро барои шумо аввал мефаҳмонанд, меомӯзонанд, бо ҳамроҳи шумо кор мекунанд. беҳад кори хубае ки прямо аз Корея худшон бор заказ мекунанд. дар ин кор шумо структура месозед. танҳо ду одам мебурен таги худтонда тамом ё шинос ё ягон дугона ё ҳами хонаводаи худтона регистратсия мекунен. кор наследствения маошаш аз 100,000 рубл болоҳай, мастер продажа шудем боз зиёд мегирен. шумо кӯшиши ғайратон аз худтон вобастае, фақат сабр карда кор мекунен. духтаро канал доранд, дар каналшонам закрепит мекунам, дар комментария обуна шавен. тамоми ҳамаи соҳаи кора барои шумо мефаҳмонанд дар каналшон. нозукиҳои кора, парфумерия дора дар ин ширкат, тамоми доруҳои шифобахш дора. доруҳоша бисёртар мефаҳмонам духтаро ки ҳами спирулина барои иммунитета баланд кардан, барои доғи рӯй, барои безурётӣ, барои асаб, стрессдам ҳамаи чида дору доранд. духтаро муроҷиат кунед. номерода ҳар яктаи шумора ман худам регистратсия мекунам. инами чанд сад одамам бошум, ҳами рӯзо 10 та 12 та 20 та регистратсия шид. ҳамаша ман худам мекунам, ҳамаша айтҳои дасти худам мегзара. так што ба дили пур, бе ташвиш, бе ягон шубҳа занг занед, марҳамат биёи қати мо ҳамкорӣ кунед. ҳамаи шуморо ман худам регистратсия мекунам. ҳар яктаи шумо ку занг мезанед, ман ҳаматона медонам, ҳаматон қати шинос мешавам, ҳаматон қати ҳамсӯҳбат мешавам. духтарако бе ташвиш, марҳамат биёин амҷода қати мо дар группаи мо кор кунем. то ҳамаи ойликоша нагирифтам, бовар накардам. ойликои атомиро гирифтам, барои анамиқа дилим пур, ҳаматона ба кор даъват мекунам. тарзи тайёр намудани питса бо хоҳиши як хоҳарак ки питсаи мулоимак гуфт. питсаи мулоимак бо шир мешавад. духтаро слишком тесташ мях ки биёя, бо шир тайёр мекунем. шир гарм мекунем, гармак боша, бо дрож ҳамроҳ мекунем, намак ҳамроҳ мекунем, ками шакар, камтарак шакар, намак хай бо бини хамирда ки ним қошуқча камтар боша. ба равған, ним пиёла равған анами хел мешӯрем хамира. иҷа ду питса мешавад. духтаро шумо агар хоҳем бисёр шава, бо маҳсулотча бисёр ҳамроҳ кунед. орча бо чашм мебинем ки ҳами хел на сахти бад, на сусти бад, бо аз даст ҷудо мешава хамирмон. хамира шӯридем, болоша мепӯшонем ба пишевои пакет то рӯ гирифтани ягон ҷои гармак да мемонем. 1 соата хуш рӯ дам мегира, мепазем ша питсара. бо хеле ду тақсим мекунем хамира. агар хоҳиши ки оилаи бисёрӣ боша, бисёр хамира ҳами тесташда бисёр маҳсулотша истифода барен шумо. камтар равған ҳами хел мекунем дар хамирмон ки пакетам начаспа, хуш рӯ мерасай хел. ин ҳамиқа маҳсулото дар корай барои начинкаш. помидор, сир, калбаса, агар шумо хоҳиши дигар гӯшти гов, фаршш ё мурғ дошта бошед, истифода барен. баъд кетчуп, майонез, баъд томати хонагӣ. духтаро соевии соуса гуфтаи нишон тиед. ин ами намуд соевии соус ман истифода мебарам. духтаро лекин чӣ хеле боша мехарам. ҳамин намуд буд, ҳамин дафъа ҳами хеле гирифтам. дига намуд чанд боша мешавад. духтаро соевии соус фарқият надора. касе чӣ намуде дора истифода барен. ман ҳамин намуд ки гирифтам охирон бор, ҳамира истифода бурдистам. иҷада звола расид, дута тақсимаш кардам ду қисмда. анам хел тунукш мекунем. зволамон хуш рӯ гирифтагие. вақти тақсим карден монен бо рӯ бигира. мемонен 15 дақиқа рӯ мегира. хамир чанд қай рӯ гирифт, хамири дрождор ҳами қадар хушрӯ мебӯя, мулоим, ковок. хамира тунук мекунем. ҳами хел тунукак мекунем ки бо пухтандам дрож дора, бо дам мекуна. майонез, кетчуп,
боз ҳамин томате ки хонагӣ ман тайёр кардам, болгарӣ дора, ҳарчи дора таркибаш да беҳад болаззат мешавад. дар питса ман бисёр вақт ҳамроҳ мекунам. баъд хоҳиши дилай начинкашт. кадоме ки калбасаи хеле чизо намехӯра, наандозен, ҳамхел авашной кунед. Ака кӯдакода ки нағз мебинам, ман барои кӯдако кардистам. ҳамин питсара бисёр кӯдак нағз мебинад. ман помидорро майда реза кардам, ки вақте ки мепаза дар хӯрданшон кӯдакон нафаҳманд. бо яктай дигаша калон калон реза мекунам. хай кадомеш ки удобни боша кӯдакода, ҳамеша кӯдако мехӯранд. ина мехела майда реза кардам калбасашам, ки хеле калон калон неудобнее. баъд вақте ки дар ҳарорати 200 градус мепазимша, пухтак болоша сир мекунем, боз духовкада мемонем, 1 дақиқада аллакай сирш об меша, тамом питса тайёр мешава. ина духтаро сирам хел мемонем, сира тёрка карда. баъд ҳар хел сирам намеша духтаро, сири амхали голландский боша, сирое ки об шаванд, ранги резин нашаванд, сирое ки об меша хушрӯ меиста, ҳамхалиш дар корай. як намуд сир ҳаста ҳамхали голландский гуфтагӣ менависанд танаш дав, лекин ранги резин мешавад. хай бо бубинем ки сири ки камтар қимматай ҳамуш беҳтарай. ина мехел мулоимак шудагиай. бо гарму гарм ҳами любой теста камтар чихелай хрустящиай, бо меиста бо мулоим мешава, барои хамири шир қатияй. ҳами питсара духтаро ман чанд намуд рецепт қатӣ мекунам, ҳатто песочни шамастай, разрыхлители сметана, 1 дона тухм, хеле рецепт шамастай, ама шир қатиам мекунам, бо сметана ва об қатиам мекунам, бо дрож, ваям ба маза мебӯяд. ай ҳама мулоимаш ҳамияй духтаро. ҳами питсаи мулоима гуфт як хоҳарак, ина ҳа питсаи мулоима ки осон хӯрак. уборка кардистам кухнира духтаро, ҳами газа хай ҳар рӯз ман мешувам, барое ки намемонам ки ягон чиз бо чанд рӯза шава, вақти гарм мешава, ай чиз хушрӯба мечаспа, бо кор қин меша, аз элит қати бад мехеза, ҳамун чизе ки бичаспа бо алоби гарм бо безебаи хали ба ҳам вақти шумо бисёр мерава. аз ҳама кори осон ҳами ҳар рӯз шакиданаш дар корай. инам хел духтаро иҷада бо камтар хӯрок тайёр кардистам, гречка ош, ҳами хел ранги ош борӣ мекунам. ман камтар фақат томат меандозам, томати бо помидор ба наздикӣ карда будам, бо айсарам хе помидора фақат ҷӯшондам, ҳамхали камтар андохтам. вақте ки томатое ки тобистон мекунам ва ё дигаран, и зимни томатай помидори бисёри бад буд, ҳами хел ҷӯшонда мондам. камтарак равғанам, якта пиёза жарид карда будам, томат ҳами ҳозира томате ки андохтам. зирбаки гречка палова тайёр кардам, обшам ҳамроҳ кардам, майда меҷӯша, 30 дақиқа меҷӯша, болаззат шавад зирбакаш. баъд гречкара тар мекунам 10 дақиқа, тамом дар дарунаш ҳамроҳ карда ба мисли ош дам мепартомша. ина мехел ҳамаи кафелора мешум, ҳами муҳим ҳар рӯз уборка карданай, ҳар рӯз ҳастай. ҳамхел духтаро хай насар кардам, иншоалло барои шумо тез ҳамхел наворҳо мекунам, ки шумо тамошо кунед уборкара, мотиватсиятон, барое ки подписчико навистанд ки кам кам уборкаҳорам нишон тиен. ман кӯшиш мекунам духтаро ки уборка шава, барои ҳар як зани мо уборкара дӯст медора. вақте ки ҳар рӯз тозагӣ боша дар ошхона, ҳамаи мода ихе приятнее медурем, тоза, свеже кухни. ҳамаи мо мехоҳем ки хеле тоза боша. ҳар рӯз ман кӯшиш мекунам духтаро тозагира, хай бо навортон мекунам иншоалло. румтура мешава духтаро, румтура жда дорем, медонам беҳад жда дорен. ман камтар ҳамия перегородка доштам хонада, то ҳолиам ҳавай нашуда. ҳам перегородкара кунам, барои шумо ба румтур мекунам. як ду чира ҷобаҷо кардан дар корай, ай хона буровардан дар корай, барои хонара танг кардагие. ман ҳамиёра як нима кунам, баъд шумода нишон метиҳам. кухнира иншоалло навори ояндада румтуртон мекунам, нишон метиҳам. боз уборка, боз ҷобаҷои шкафу ҳастай. ҳамаша як видео намеша духтаро, барое ки дарози бад меша навор. кӯшиш мекунам ки ҳар рӯз кам ками партомам хел наворо.
دوستان عزیز سلام علیکم با همه. امروز هوا هم خیلی خوش رو دینارم خوش رو بود. دینا وقت نداشتم. امروز وقت دارم برآمدم کودک قطعی یا تماشا برگرفتم. هوا گرم رنگی بهاره. کورتکا گرفتم در دستم ای کودک را ولی که نپوشاندم شهری نزنم رفتن تگ یک سپارتیفکا گرمه کورتکاش دستم دا گرفتم تماشا بینم گفتم یک خنکه که نه گرم همه کورتکاش برآورده دستش ده هم تماشایی که جا که نمی مدت چی قریبه کم سمولز که آزره خیلی شدی جا خیلی نمیرم با گفتم بیا بریم قبل شینیم هوای تازه عصب آرام ای تلفن دور وای میکنم رو خونه دا باشی چه خیلی کار خونه میکنی با تلفن میگیری همین تلفن زویس میسکدگی همه موندن همه خیام هم خیلی با گودکا و کلونا کم کم باید هوای تازه برویم که همه چی شوه عصبا کمتر آرام شوه گفتم اینجا آب داره کمتر به تلفن بستم همه دانم افیر کنم برای اینمی подписчикای عزیزم که اگه افیر برای چی که از غریبیاش تماشا میکنن اگه گفتم کمتر خیلی میشینه باید افیر میکنم خانه میروم خیلی بخشم تیا افیر کنیدم کم کم عصبای آدم مونده میشوه هر یه اسمیس در بیرون خوندنش قینایده روشنیده تاریکی داخل خانه دا باشه وقتی که هوا افتاب روشنه خوشرون نمیتونی خونده ده اسمیس اینم خیلی دوستانی عزیزم این وطن ما هم خیلی گرمه خوشرو و подписчикای نو اومدگی ها سوال میتین برای نمی معلومات برای خودم معلومات هست یا ویدیو برای همه ایمینای کردم که подписчикای نوم تماشا کنه معلومات که ما در کجا زندگی میکنم ما در تاجیکستان بعد در ویدیو که خیلی گپ میزنم آوازو ما وایرا بیشتر خود میمونم یه ویدیو دا که تست بگذاره خیلی تست در ویدیو شو و ویدیو در روز خودم ناز نمیبینیم برای که دل آدم میگیره همین کمی با معنی شوه همجا подписчико нависиян ки вай кунен хушрӯ оста монеша тамошо кунен майли мемонам оста барое ки гуфтум дилтона нагира камтар хали тестезакда мемонам камтар овозои ма чӣ мешавад тестез гап мезанам ҳам видеорам коротки мешавад дӯстони азизам хел ҳамаи пай зиндагӣ яки ин рӯз якшанбе мардум ба фикрам парк тамошо омадиям برای که آدم اوس بسیار برآمد نوی طلبه سیامکه نکردم اینجاش کجاست؟ اینجا پیش گستینیڅه چی حیات این پروست اینجا یا اوزیره چه ای همو او میبیه ایسه اوزیره را گفتی سیل اختارم Просто бомба. Если тут купаться, это очень хорошо. Но вода грязная. Бомбочка. Называется бомбочка. Турба او میبره اونم جا میره اینا دوستانی عزیزی ما اومدیم پیش همی او خالی نکسورو کتاماران هم شتگی یعنی آدم او سرفتی ایسنی هوا دیگه خیلی ایسنش که بودی خشرو آدم ها بسیار ایسنه تماشا بینه کنه است آدم بسیار یکی وای هوا بهاری زمستون هم نشد خیلی زور نشود دلمو نگرفته بود زمستون های قزاقستان Свежий воздух, красота, но вода грязная, обчиркает. Баклажка, фазагени, нам где мусорка, остальные кем дамидя.
партофтая. Хал тозаш мекне. اینا دوستان عزیز کدام یاد کردگی به خاطر شما نوار کنید تماشا کنید. بسیاری ها می نویسند که یاد کردیم چند سالی شد آفرین تون به خدای چند سال ده نباشه. من همی 2 سالی در قزاقستان ایستادم. هر 8 ماه پس بود اومدم یخیه برش قریب 8 ماه بود اومدم. سنتیابر رفتم ایده اومدم با رفتم خیلی دفعه به ایون دا اومدم. مقصد که 1 سالم نایستادم تیز اومدم. آفرین شما اینقدر طاقت میکنین صبر و طاقت دارین. نکیم خود نمستروکه بسیار شده دوستانی عزیزی را بینی ایسو نگاه میکنی پرای اینه جورن اسنو دا نبود با ایو طرف دوموی فاسون شده